салом дӯстон, бозии дастаи Истиқлол ва Персеполис дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. Шояд шумо ҳам мушоҳида кардед, ки дар ин дидор мухлисон камтар буданд, яъне ба фарқ ва аз бозиҳои дигар, ки барои Тоҷикистон ва дӯстдорони футбол нақши муҳим доранд, ба ин бозӣ мухлисон камтар омаданд. Рақобат бо чӣ анҷом ёфт, ҳамаи мо шумо хуб медонем. Ҳисоби мусовӣ аз нигоҳи бозии алоҳида бар зидди қаҳрамони Эрон ва иштирокчии ду каратаи финали Лигаи Чемпионҳо натиҷаи хуб аст, вале инҷо гап танҳо сари як бозии алоҳида нест. Муҳимтар аз он ҷадвали гурӯҳ аст. Дар ҷадвал мо бо ин як хол танҳо ба зинаи сеюм баромадем ва ин ҳам пеш аз бозии Ал-Дуҳайлу Ал-Наср мебошад. Он бо чӣ анҷом меёбад, ҳеҷ кас намедонад. Чанд сухан дар мавриди ҷараёни бозӣ, аммо аввал лайки қиматбоҳои худро гузоред, то ин видео ба дигарон ҳам паҳн гардад. Дӯстон, пагоҳ низ давоми бозиҳои Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар мавриди бозии Истиқлол ва Персеполис мебахшеду бо он ҳолате ки мо дар гурӯҳ доштем, ман сармураббӣ мешудам, аз аввал прессинг мекардам ва барои ғалаба кӯшиш менамудам. Чӣ лозим ба пуррагӣ дар дифоъ нишастан? Мақсад гол сар надан буд, аммо гол аз ҳар ҷо омаданаш мумкин. Мисол дар ҳамин ҷо гол аз зарбаи стандартӣ омад. Дар чунин бозӣ гол аз куҷо меояд, ҳеҷ кас намедонад. Пас агар бозӣ ҳуҷумкорона бошад, магар беҳтар нест? Чун Истиқлол исбот кард, ки метавонад прессинги хуб карда дар ҳамла муваффақ бошад. Дар қисми бештари мавсим дастаи шаҳри Душанбе дар мусобиқаҳои дохилӣ ҳамчун дастаи якум боз мекунад. Танҳо дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо Истиқлол дастаи дуввум мешавад. Бозингарон дар ин шеваи бозӣ худро нороҳат эҳсос мекунанд. Дар нимаи дуввум прессинг буд, ҳамлаҳои хавфнок буданд, гол шуд. Пас метавон ба хулосае омад, ки Истиқлол метавонад бар зидди Персеполис бо чунин усул бозӣ кунад дар хонаи худ. Бар зидди Ал-Дуҳайл ҳам мешавад ҳамин тавр бозӣ кардан. Бар муқобили Ал-Наср истифода аз ин усул тир задан ба синаи худ аст. Инро мо мефаҳмем. Дар бозӣ бар зидди дастае, ки он ҷо Роналдо, Манеу, Талиска ҳастанд, ба пуррагӣ ба хатти дифоъ нишастан ягон ҷои айбаш нест, аммо бар зидди Персеполису Ал-Дуҳайл мешавад. бозии имрӯза алахусус нимаи дуввум инро нишон дод. бозии арзанда, қарсак ба ҳамаи бозингарони Истиқлол, қарсаки алоҳида ба Амадони Камолов. Аз нигоҳи ҷадвали гурӯҳ кори мо мушкил шуд. Акнун мо бояд умед бар он бандем, ки Персеполис дар ду рақобати навбатӣ шикаст хӯрад. Мо дар ду бозии навбатӣ ғалаба кунем ва умед бар он бандем, ки аз 10 дастаи дигари зинаи дуввум бо 8 хол дар қатори 6 дастаи беҳтарини зинаи дуюм бошем. Ин кори хеле мушкил аст. Персеполис дар ду бозии дигари як имтиёз гирад, бо мо хайрухуш мекунанд. Мо имконияти баромадан ба зинаи дуввумро ҳам аз даст медиҳем, вале имконият ҳаст. Умед ба шонси 1 аз миллион мебандем. собиқ бозингари дастаҳои Монако, Арсенал ва Челси Эммануэл Пети бо он ақида аст, ки Усмон Дембеле бояд ба дастаи Арсенал нагузарад. Пети ақидаи худро чунин баён кард: Дембеле дар ПСЖ умуман бозиаш маъно накард. Ӯ имкониятҳои хеле зиёди голзаниро истифода бурда наметавонад. Барои ӯ фурсатҳои хеле хуби голзанӣ пайдо мегарданд, вале дар истифодаи онҳо ӯ маҳорати хеле паст нишон медиҳад. Ман тарафдори он нестам, ки Дембеле ба дастаи Арсенал гузарад. Аз чунин футболбоз дар Арсенал чӣ фоида аст? вақти охир хабарҳои нашр мешаванд, ки гӯё дастаи шаҳри Лондон ба ин бозингар таваҷҷӯҳ дорад ва метавонад зимистони дар пешбуда ин бозингарро ба сафи худ ҷалб созад. Аз ҳамин лиҳоз собиқ нимҳиватгар ибрози андеша карда Рушод мегӯяд, ки фоидаи Дембеле дар ПСЖ нест, чӣ лозим ӯро ба Арсенал овардан. Метавон ба андешаҳои Пети розӣ шуд, вале боз метавон онро ҳам баҳс кард. Гап пеш аз ҳама сари он меравад, ки бале Дембеле фурсатҳои зиёдро бо гол анҷом намедиҳад ва аммо ҳамаи мо шумо хуб мушоҳида карда истодаем, ки чӣ гуна ин бозингар кӯшиш мекунад. Ҳар касе, ки бозиҳои ПСЖро тамошо накунад, метавонад ба андешаҳои Пети розӣ шавад, аммо дар асл таъсири бозии Дембеле ба ПСЖ зиёд аст. Дур намеравем. Бозии охирини ПСЖро бар зидди Монпеле мебинем. Он ҷо ассисти Дембеле худ санъати бузург ва маҳорати олӣ буд.
антони метавонад аз дастаи манчестер юнайтед равад. дар ҳамаи сатҳҳои даста аз бозии футболбози бразилӣ розӣ нестанд. ӯ наметавонад дар бозиҳо гол занад ва асист кунад. ҳамчунин финтҳои пайвастаи ӯ ба он оварда мерасонад ки дастаи рақиб тӯбро мегирад ва ба контрҳамла меравад. барои мисол дар бозии гузашта эмю бар зидди фулхем ӯ тӯбро зиёд дар назди пояҳои худ нигоҳ дошт. футболбозони фулхем тӯбро рабуда ба ҳамла рафтанд. ин ҳолат ба тенхак умуман писанд наомад. гуфта мешавад ки тенхак ба пуррагӣ бовариро ба антони гум кард ва дигар ин бозингарро ба майдон намеорад. вале ин гапҳо пештар ҳам буданд. новобаста ба танқидҳо тенхак бозингари бразилиро ба майдон ворид кард. коршиносон ҳам бозии вингери 23 соларо баҳои паст медиҳанд. аз ҷумла собиқ бозингари эмио рио фердинанд қайсохт ки омори ин футболбоз барои бозингари хатти ҳамла хеле заиф аст. дар ҳайати асосӣ будани ин футболбоз дар рақобат бо фулхем фердинандро дар ҳайрат монд. зимистони дар пеш буда манчестер юнайтед омодааст ки антониро фурӯшад. агар харидор пайдо нашавад пас эмио омодааст ки ин футболбозро ба аренда фиристонад. хотиррасон мекунем ки антони дар равзанаи тобистонаи трансферӣ бо арзиши 95 миллион евро ба дастаи шаҳри манчестер гузашт. златан ибрагимович дар саҳифаи инстаграмаш чунин навишт: тик тик тик. ин чӣ маъное дошта бошад? ҳамаи мо шумо пай мебарем ки тик-так гуфта ибрагимович рафтани соатро дар назар дорад. акнун суол ҳамин аст ки кадом соат ва чиро ибрагимович интизор аст. мағзи масъала он аст ки ибрагимович метавонад ба милан баргардад, вале на ба ҳайси бозингар, балки ҳамчун корманд дар сатҳи роҳбарияти даста. дар ин бора николас кира ҳам яке аз инсайдерони машҳур андешаи худро иброз кард. ӯ қайд намуд ки дар рӯзои наздик златан ба милан бармегардад ва кори худро оғоз мекунад. самрабии дастаи милан стефано пиоли ҳам дар ин бора ишора карда қайсохт ки ӯ аз баргаштани ибрагимович танҳо хурсанд хоҳад буд. ибрагимович дар охири мавсими гузашта ба корномаи футболбозиаш нуқта монд. акнун ӯ ба системаи милан бармегардад. ӯ дар дастаҳои зиёди топи аврупоӣ бозӣ кардааст, вале тавре маълум мешавад клуби қалби ӯ дар милан будааст. баъзеҳо бар он назар ҳастанд ки шояд златан кори мураббигиро оғоз кунад, аммо бо эҳтимоли ғолиб ибрагимович дар сатҳи роҳбарият вазифа мегирад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта муҳаммад гайров. хай бародарон, дар паноҳи аллоҳ.